салом алайкум. Боз як бори дигар бародарои ман хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. хуб дӯстои азиз, дар наҳори имрӯза мо якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоем. Якда бародарое ки хоҳиш карданд дар зери комментария мо кӯшиш кардем барои шумо пешниҳод кунем мошинҳоро. бародарои ман, агар шумо хона, мошин, ягон чиз дигар доред, реклама кунед, мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед, пас метавонед дар ватсапи мо муроҷиат кунед. дӯстои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем такрор ҳам шава, касоне ки меҳмон ҳастед дар канали мо, лайк ва подписаро фаромӯш накунед. навори имрӯзаро мо шурӯъ мекунем. хуб дӯстои азиз, мошини якуми мо ВАЗ 2107 мебошад. соли бароришаш 2000. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. бародаро, коробка передача бошад. механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар нояи бобоҷон ғафуров ҷойгир мебошад. нархаш 10,000 сомон. ба рубли низоб гардонем 60,000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар инҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештаре додагӣ нестед. дигар барои моро занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунем. бародарои мо, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписаро фаромӯш накунед. хуб дӯстои азиз, дар инҷа мошини навбатии мо Audi A4 мебошад. соли бароришаш 1999. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад. механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархаш 22,000 сомонӣ. ба рубли низоб гардонем 133,000 рубли рус мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагие ки ҳуҷҷатҳош то моҳи октябр 4 та баллони нав, ходовои нав, гази евро 4 задагим. хай харидори аниқ бошад, занг занем, бо муомила мекунем ёфтагиам. хуб дӯстои азиз, боз мошини навбатии Daewoo Next мебошад. соли бароришаш 1995. мотор объёмаш бошад 0.5, сӯзишвориш гази холӣ мебошад. коробка передача бошад. механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар нояи Файзобод ҷойгир мебошад. нархаш 16,000 сомонӣ. ба рубли низоб гардонем 97,000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагие ки мошин 100% ходовоиш 100% масъала намехӯрад. умуман баллонҳо 80%, аккумулятор звер. документош 7 моҳи дигар мондагия. харидори аниқ занг зад, бо маслиҳат мекунем ёфтагиам. дӯстои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш такрорам шава, ҳамон лайка барои моро дариқ надорем, бизанед лайка бародарҷоно. хуб дӯстои ман, боз мошини навбатии ВАЗ 2199 мебошад. соли бароришаш 2004. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад. механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархаш 8,000 сомонӣ. ба рубли низоб гардонем 48,000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагие мошин ягон расход надорад. аккумуляторша нав гирифтагим. коробкаш нав задем. химчистка кардагие. старт стоп ҳамаи мошин бо нархиш меарзад. дар инҷа бо як гапи дигар гуфтагие бародарои ман ки журналистҳо занг назанед, харидори аниқ бошад, занг занем, бо маслиҳат мекунем ёфтагие. хуб дӯстои азиз, боз мошини навбатии ВАЗ 2110 мебошад. соли бароришаш 2004. мотор объёмаш бошад 1.5, сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передача бошад. механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. бародарои ман, нархи мошин 13,000 сомонӣ. ба рубли низоб гардонем 78,000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин дигар ягон маълумоти бештаре барои моро додагӣ нестад. фақат гуфтагие ки механика бе проблема, срочно сум дар корай, барои ҳамон мефурӯшанд гуфтагие. хай занг занем, бо маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин бародарои ман дастгирӣ кунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки меҳмон ҳастед дар канали мо, лайк ва подписаро фаромӯш накунед. хуб дӯстои азиз, охирон мошини мо Daewoo Lanos мебошад. соли бароришаш 1996.
мотор объемш бошад 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передача бошад. механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. состоянияш ҳам худтон бародаро. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад мошин. нархиш 18 000 сомонӣ ба рубли музаб гардонем 109 000 рубли руст мебошад. дӯстои азиз, дар инҷа соҳиби мошин қайд карда моториш 1.6 инжектор трай бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошад занг бизанем бо муомила мекунем. хуб боқимонда, сарбаланду хонобод бошед то навори оянда.